Лодка даем, лодка. салом алейкум бародарони азизу меҳрубон, хушомадед ба канали Ҷумаев бародари мо. Акмалҷон беҳтарин инсонай дӯсти деринаи мо як 10-15 солчид бародарем, даже зиёдтар. Дӯстои азиз, мешиносумша, медонумша 200% не 1 миллион 100% ба боварира ҳастай беҳтарин инсонай бародари азиз. Чӣ гуфтаниям дӯстои азиз меҳрубон? мо бародаро бозӣ дорем дар каналмон. Инаи ласточкара дидем бародари азиз. И хеле бозӣ чиста баъри шумо сар додагем ки ҳаловат бари тамошо кунӣ, кайф кунӣ, хеле ҷиз-биз кунанем хеле дилат. Бародари азиз, ира капан меганаш бародар, кия девонаест ки мошина айда кайф мекунӣ мешинӣ. Ай вагон ягон фарқият надора бародаро. Ина кадр мерава як бор тамошош ку бародари азиз. ина бародари азизи меҳрубон кияи биқаги бародаро мезанид 270 градус зиндагӣ то мехӯра бародарҷон. любой чида такси фура такси ба худо қасам мошин такси да вабше бидагӣ нестай, мошин як даст гаштагӣ. ина бародари азизи мо дар номи худшай худаш ҳай мекуна дар таи пош ҳамқи курд туна нигоҳш кардагия ки хеле ба худо мечиртӣ мерай дар краскаш кайф мекунӣ дар тозагӣ мошин. беҳтарин мошинай бародаро. ҳамаша кадр давози нишон метем мебинем. нигоҳ кунед бародари азиз, чӣ призо дора. ман як бор номбар кунам бародаро. ин ҳами мошин дар бозиай обши ҳамагӣ бародари азиз меҳрубон 50 та призай, 51 та призай. ина яташ бародаро мошинай 5 та телефонай бародаро, телефонои Redmi девонаи грандиозни бародаро ки ганда қимат ҳам бародари азиз. бо беғарзи 5 та Redmi бародари азиз меҳрубон 45 та дига конверти 5000 рублай бародаро ки нархи билеташ 2000 рублай. билета количестваша мегум ҳайрон нашем бародари азиз. да ба худо 450 дора билета яваги. ина шерина риск дамобайни 450 одам бародаро 51 та призай по-любому мекаша меброра она шо бара нома кд броя бародарҷон. ина мира биё суворша ҳайк бира бародари азиз такси мезани кор мекунӣ нуни даата меои бародарҷон. 100 сол мегарди дар Россия, я гаи мекапата, я чӣ мекапата, рада, я штраф, я милиса мекапат 5000 рубла на воздух мети мерава бародари азиз. ина иҷада бахта бисанҷ ба 2000 рубл. ина яке ки зади бародарҷон зиндагӣ чанд 380 градус 90 градус то мехӯра. Сбербанк бародари азиз меҳрубон, WhatsApp ина бародарои неҷада номероша мемонем. душанбе сити бародаро инаи парада номероша мемонем. културна бародари азиз бин ай тоҷикистон ҳам бихарӣ мешава 310-320 сомон мешава бародари азиз. ай тоҷикистон ай Москва 2000 рубл мешава бародари азиз. Сбербанк душанбе сити корти милли ина миай бародарҷон. мегзарони шеринак да WhatsApp. WhatsApp ай немҷа мемонам. да WhatsApp чекта роӣ ки шеринак. чекта да WhatsApp роӣ ки билетакта биги бародарҷон. номта ҳатман бинавис. фарқ надора чизе ки роӣ мекунӣ бародари азиз. шер паланг менависша, палангиш менависӣ. иншаллоҳ бародар насибеда ки боша меброремша дик шер паланг биромад мошина сад бародари азиз. худованд нигаҳбонтон. лайка мезанем. ҳама каса стопш мекунем як бор паделитсаш мекунем бародаро. имо одноклассник, вайбер, хайбер, тайбер, майбер любой чида партош бародари азиз. аллоҳ нигаҳбонтон боша. ролика як бори дига тамошо кунед, кайф кунед.